Ассалому алайкум бардаро, салом бар ҳама подписчикони канали Автотачкистан. Бардаро, хуш омадед ба канали мо. Дар наври имрӯза якчандта мошинаи арзони қимата мондагим. Ҳамашон бо дархости шумо. Шумо ҳам дастгирӣ кардани моро ҳам фаромӯш насозед. Дастгирӣ аз тарафи шумо танҳо лайк модан мебошад. Ва касоне ки дар канали мо подписатсия кардагӣ нестанд, ҳатман подписатсия кунанд ва зангулаши каналро пахш кунед. раҳмат бар рӯи дастгиритон бародаро. Аз дастгири ҳар як шумо миннатдорем. рақамҳое ки дар рӯи экран дидесен, мошинаҳои фурӯшиятонро дар имо ё ватсапи мо сурат ва маълумотро равон кунед. мо дар наврҳои оянда пешкаши харидорӣ мекунем. бародаро, аз ҳар якдоми шумо хоҳиш мекунем ки видеоро падилитсия кунед дар имо, ватсап ва дигар сайтҳо. бародаро, нашод лабои намуди реклама дар ватсап ё имои мо муроҷиат кунед. лабои намуди рекламаро қабул мекунем. марҳамат. видеоро то охириша тамошо кунед ва дар комментария мошинаи мехостагитонам номашо бинависед. мо ҳамон намуди мошинаро наворҳоша бисёртар мекунем. мезгарем ба мошинҳои фурӯшӣ. якум мошинаи фурӯшии мо бародаро Opel Vectra мебошад ки соли бариш 1993, объеми мотори 1.6 простой, сӯзиши вориш бензин газ. коробка передашаш механикаи ва дар инҷо соҳибаш гуфтааст ки мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ҳуҷҷатош будшудагаи баллонош 80%. ҳолати мошин хуба, ягон камодӣ надорад, фақат ҳуҷҷат мекунӣ, тамом. мошин қарор дорад дар шарора. нарша 14000 сомонӣ гуфтааст ки боз савдо ҳам мешавад. мошин алиша мешавад ба ягон Opel Caravan болои сумметан. марҳамат, касоне ки харидоред дар рақамҳои рӯи экран буда занг бизанед. бихареша алиш. агар касоне ки Opel Caravan дошта бошанд, алишам мешавад фақат ба Opel Caravan. марҳамат, занг бизанед, бисёри маълумотро дастрас кунед. ҳами қати ҳами дору саргардон ва ҳами дору мара девона када қати ҳами клентон бародаро нигоҳ кунед. ҳами дору насанде дар бораи мардонаги калон гав ва дар бораи ҳами вирус пируса мекиша ҳақатанда ҳами чой мехӯрам намехӯрам ки бародаро инеми қилпа сабшина охирсаншин кадоми дору нигоҳ мекунам. асбобу анҷомаш рулеткаш ва дар дасташам бародар бародар муштаидо матра дига торо намекунам. ва барои то дору овардам макон маҷнун меган ина барои простатит хинакӣ барои ҳамхӯбагӣ. баъд бародарое ки пешоб тез мерем беҳад доруи хуба. яке аз беҳтаринош биюм беҳтараш инам биохес мегам ҳоли худ доруи беҳтарина ки истеҳсоли Малайзия бародаро. баъдан бародаро инаи доруи ки дар дасти бибинед новобаста зани марди камтара ками кутали амеброи ҳакас мекунӣ. манама муроҷиат ки результати сарфоиза оригиналаш бо боварӣ бародаро занг занед. мошини навбатии мо бародаро Toyota Camry мебошад ки соли бариш 2019, объеми мотор 2.5, сӯзиши вориш бензин. коробка передашаш автоматаи ва дар инҷо соҳибаш гуфтааст ки мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. ягон камодию расход надорад. 5 моҳи дига ҳуҷҷат дорад. мошина хадом мегардад 100%. ҳолаташ беҳтарина пачка. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша 230000 сомонӣ гуфтааст ки боз савдо ҳам мешавад. рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани мо шумо. бародаро, дастгирӣ кунед, дар канал подписатсия кунед, дар видеонамо лайкҳоро бинавед ва дар комментария ҳатман мошинаи мехостагитонро номашо бинависед. мо ҳам номи мошинаро наворҳоша бисёртар мекунем. ва бародаро, видеоро падилитсия кунед, дар имо ватсап дастгирӣ кунед. ва бародаро, кадоме аз шумо агар мошинаи фурӯшӣ дошта бошад, дар рақамҳои комментария бидагид дар ватсап ё имои мо сурат ва маълумотро равон кунед. мо дар наврҳои оянда пешкаши харидорӣ мекунем. якум мошини фурӯшии мо бародаро Opel Astra F мебошад ки дар кузуфи Caravan қарор дорад. соли бариш 1996, объеми мотори 1.6, сӯзиши вориш бензин газ. коробка передашаш механикаи ва дар инҷо соҳибаш гуфтааст ки мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ягон камодию расход надорад. ҳолатиш 100%. утилизатсия дорад, ҳуҷҷат дорад. ҳама ҷош 100% мошина. 5 моҳи дига ҳуҷҷат дорад. мошина фақат мегирӣ ҳай мекунӣ, ягон расход надорад. Caravan ҳолаташ хубай бародаро. мошин қарор дорад дар ноҳияи Ҷайҳун. нарша 22000 сомонӣ гуфтааст ки боз харидори аниқ боша мега савдо мешавад. ҳолати мошин хубай бародаро. марҳамат, тамошо кунед. салом шам.
сиёмка кардагим тамошо кунед. Мошин ҳолаташ хубай ва 100%. бардоро дастгирӣ кунед, дар канал подписатсия кунед, дар видеонамо лайкҳоро монед ва дар комментария ҳатман мошинаи бехозокитонро номашро бинависед. мо ҳамон номи мошинҳоро наворҳошам бисёртар мекунем ва бардорои мошин караван дар ноҳияи Ҷайҳунай. марҳамат рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран занг бизанед. нарша 22000 сомонӣ гуфтесай, бо муомилаи хуб дора. خریدارو زنگ بزنن اگر معامله خوب داره. فقط خریدارو زنگ بزنین. مرحمت. ماشین نوبتی ما بردار اوپل استرا اش می باشد که سالی برش 2010 ابیای موتور 1.616 коробкаш механикай ҳолаташ беҳтаринай. ماشین сӯзишвориш фақат бензини холияй, газ дидагӣ нестай. ماشین бензини холияй. ماشین ҳолаташ беҳтаринай, ягон камдиву расход надорад. ҳуҷҷат дора, утилизатсия дора. консонер ях, печка ҳама кор мекуна. мошин ягон камдиву расход надора. мошин ҳама ҷош 100%. ҳолаташам беҳтаринай. соҳибаш ба сабаби хона харидан ба мин сабаб пул лозим шудага, ба мин сабаб мефурӯшаша. агне мошин бениҳоят хубай. касе ки мехара раҳматам мега. мошин навай. мошин қарор дорад дар ноҳияи Ҷайҳун. нарша 80000 сомонӣ гуфтеса ки боз савдоям мешавад. марҳамат рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран занг бизанед. ҳолати мошин бениҳоят хубай. бардоро касе бихара пушаймон намешавад. ба номрои мошина мега метимашам хе падарка. мошина 70000 сомонӣ кардесиян дар ҳамиҷа. намета мақсад ай 70000 болотар биёя. мета консонер ях, яъне ки кор мена консонер печка ҳама ҷош. даро электропакетай, хай коробкаш механикае. тамом дига мошин ягон расход дора. фақат мегири амини ҳуҷҷат дора, утилизатсия ҳама қоидавия. дига ягон маълумот дигаш боша, марҳамат рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран занг бизанед. ба телефон пирсен ё ки касоне харидори конкретна бошен, марҳамат мошина бирен. ай пеш бинен ша, ина салонаш ҳолаташ хай бо ай пеш бирен бинен. ва бардоро лайкҳоро фаромӯш насӯзед. ҳам лайкҳои рам бизанед ва дар комментария ҳатман фикротонам бинависед. мошинаи мехозиктон номашам бинависед. мо ҳамон номи мошинҳоро наворҳоша бисёртар мекунем. сирожна мошини фурӯшӣ бардоро Opel Astra G кузов караван. соли бариш 2001 абиёи мотор 1.6 инжекторай. мошин дар ноҳияи Фарҳор қарор дорад. ҳуҷҷатҳои солона надора. муомила мекунем. мошин ҳолаташ беҳтаринай. фақат ҳуҷҷат мекунӣ, тамом дига ягон расход намекунӣ. мошин 100%. ҳолаташ беҳтаринай. нарша 75000 сомонӣ гуфтеса ки боз савдоям мешавад. марҳамат касоне ки харидор бошед, рақамҳои ватсап ва дастишон марҳамат дар рӯи экран занг бизанед. мошина аз сабаби хачон дар Москваям ба мин сабаб мефурӯшанд. ҳеҷ касе надора. ва касоне ки харидорем мерен, мошина пеш мебинен, баъд маслиҳат мекунен. марҳамат касоне ки харидорен, занг бизанед, бихарен ша.